Ayma bezor nashidabошем бо бухонам. Траке ки ва фикри қариб омад гӯш кардагин 12 рӯзе ки бача тамода накатамас. Хуб ташаккур фикри 12 рӯз нош мизанам монда. 12 рӯзе ки чашмои ман надид офтоба, 12 шабе ки чашмои ман надида хоба, 12 суткае ки омад ҳамагӣ як дашка бадхабари нохуши охранник тоқат накард ча хоҳарчад ятимай падар дар махона нола буддод бетоқати дубинка да сарбат кома бурдан ма ба дастой маҳкам ба нарушник мазори хоҷа сангхок бо қати шашта охранник дар гӯшим овоз бачам омади наки ҳама хапа ё чаку курпай бахмали чи ба дар болот хокай хоҳарча 13 солам ки тоза дора ашкоша аввалака ҷонам мегу фози қотили ё чаша мебина даром тамом мегав чама текишти мегирия рӯша канда меғалта дар беҳушӣ дасто маҳкамай наметонам хоҳар мехезонда кӯкентое ки мая таншон шиштим гирандасма гирияи дарунаки беовоз оби дида рост рафтум задам да даста ту сурати aqраба хапами ҳар кадомаш мия ҳар саволам метама нишон медиҳам дастмата ту ҷавобшона мега 27 марта яке омадам пацано мегам паханат суми ёфтагишам мезана вино меғалта дар кӯчаҳо кӯдакон мекнанаш санг шапак худоё кай мебаром дига намонда тоқат 1827 рӯз ба танҳоӣ ба хомӯшӣ гузашта баъд мара гуфтан раҳоӣ мебаром дар пешам ҳуе даро кушодагӣ метарсам маёфтоб бай берунаи рӯшноӣ ростмачити меҳкалон торад баданам пок рафтам пои пиёда мазори хоҷа сангхогай хуфтан то бомдод хондам сураи ёсин гӯё баргардон деста малаира дар кӯдаким мегуфта хоб накардаки ма хушу кунам хоб оча бояд бини орзуҳота хеа зери хок оли надида ё чакелини мехостагита галдихтари хушқади худо раҳмати ҷовида пояндози пеши поя русет монда дар сандуқа набера мехостагита нагирифти дар оғӯша таксариҳои галдузӣ чодари арӯсӣ ваъда доди кутуи хоҳарам да хидр медузӣ медонам дига садковум таман намиёвам ҳаққалан ҳар шаве як бор оча будро дар хоҳам мерам хонаҳо пахан дар кӯча ғалтидагӣ зани навш соҳиби хонава дар катагӣ хоҳарчама зада сир кард мега бесоҳиби ты ҳаром накаш муоша сарте мае соҳибиё акаҷон гуфта давид кучоқам кадак хоҳарчамева бехеза пашми танам зани нави пахан бисёр тана кардам киштам ура пахан гуфоқат кардам нолду занг зада тирма тоқати тирма осон нест ма мерам пеши очам бесоҳиби танҳо монда фои шаши хоҳарчам Дай, хеле зикон кардем вақтитон. Пропози ки бун хеле мекунем. Ихе ами история бисёри бачаҳо намезгара дихта қар мекунам.